Шумо мардикор кадоматон мардикорӣ кардагие дар Россия рафта росташа гӯедон? Ҳамин роҳат аст ё азобай? Азобай? Э бародаро, шумо касе ки ина нарафтаст, надидаст, намефаҳмад. Вай шумо назаратон метобад. Не. Вай як бор азобаша дидед, баъд мефаҳмед. Фаҳмидед? Вай ин қадар паста мезанад халқи моя. Барои ҳамин $100, барои $50, вай умри вай ҷавоно гузаштана, вай фақат касалӣ мешавад, ҳамон саломатиш нест мешавад, ин пулота ки вай худаш тарбия кардан наметавонад. Мардикоре таки ҳаёти миллатамо дигар кардан наметавонем, бачаҳо. Ман мехоҳам ки фаҳмед, ҳамин 15 сол, 20 сол аст карданем кор. Бас кардан дар кор. Дигар медонед ман барои чи китобҳо инҷо омада ҳамин пешо нишастанам? Барои пул не. Ман дар дигар давлатҳо дам бисёртар пул кор мекунам. Ҳамин илматон бошад ку, космос ман пул кор мекунам. Бовар кунед. Ин дунё мехел. Илматон бошад, ҳунаратон бошад, ҳама ҷо пул местад. Просто ман дигар намехоҳам ки халқи мо мардикорӣ кунад. Мумкин не. Ҳар чи вақташа. Мана пештар буҷети мо ҳисоби мана ҳамин чи мардикорӣ. Акон ҳозир чӣ ба фуромадагиай? Чибаки курс. Мо бисёртар 70-90% халқи мо мардикори Россия меравад. А ҳисоби курси рубли пас бафтӣ, мана ин хел шудаги ҳозир. Ин нигоҳ кунед ки 1,4 миллиард, ин 3,7 миллиард буд. Вақте ки мо мана ин чӣ мекард, мардикори карда пул рой мекард, чикор мекард? Додару хоҳараш рафта магазин харид мекард. Вақте ки мо магазин харид мекард, оборот мешуд, бизнес ҳамон магазин ба. Вай либоса, вай хӯрока, вай маҳсулоти сохтмонӣ, вай одаме ки маҳсулоти сохтмонӣ фурӯхта на, вай аз дигар цех мегирифту ҳамин пластовое окно ё чи кафель як чи мекунад мефурӯхт. Вай унҷо мумкин ки ҳамин цех ё ки истеҳсолот дошт, вай бошад даромад карда ин пул хати ойлик медод, даромад карда налог медод, даромад карда чикор мекард? Ана пули банка медод, растаможка медод. А ҳозир бошад ин нест. Ин кам. Ин бо кам мешавад. Барои ҳамон мо дигар хел кор кардан мо дар кор. Чунки мо доим, агар ки мо ҳисоби мигратсия дошта ҳастем, мо доимо уязвимем, доимо зависимы шуда мемонем аз дигар давлатҳо. Ҳамин иқтисодиёти худро сохта наметавонем, чунки мо ба умеди ҳамонон шуда зависимы шуда мемонем. Шумо гумон накунед ки ин корро бояд давлат кунад, ина бояд халқ кунад. Ин вазифаи халқ аст. Давлатамо вазифаи асосиш медонед чи? Именно ҳамин политически стабильность сохтан. Ва яке политически стабильность пайдо шад моба, иқтисоди халқ меҳнат карда мебардорад давлата. Барои мо шумо нагӯед ки бояд ки ин корро давлат кунад. Халқу давлат якҷоя шудан шояд кор. Барои гӯшту суғон бад мешавад. Даромад нигоҳ кунед. Мана ин налог. Дунё ба ду давлат дар мо пасттар буд аз ҳисоби налог. Ман ба бисёр одамо ҳамин дафъа мегӯям, ман специально статистика мондам ки шумо фаҳмедон. Бисёр мана мегӯяд, муаллим наметарсед ки налога. Мегӯям ин чӣ? Кор кун, налога те. Диққат! Ягон вақт бизнесро маҳкам накун аз болое ки налог аст. Баъзеҳо мегӯяд, мегӯяд, ивай мена мегӯяд, мушак мекунад, пожарникаш мегӯяд, инаш мегӯяд, вайш мегӯяд, успех намекунам, мегӯяд, як кор кунам ки ҳамаш мегӯяд, ҷонам ба мерасад. Бародаро азизам, даруни ҳамин коргарон налог ва мумкин якта некташ мумкин намефаҳмад ё ки тез аст, мумкин муносибаташ бадай. Ҳаме вай ганда нест. Шумо фикри вай бача накунед, вай бача имрӯз кор мекунад, баъд аз 2 сол кор намекунад. Шумо фикри ватанро накунед. Фикри фарзандҳотон накунед ки бо баъд аз 20 сол ваё инҷо ба зиндагӣ карданаш дар кор. Баъд аз 20 сол вай мехоҳад ки фарзандатон мактаби хуб рафта хонад. Мехоҳад ки сари пирусалиятон раҳи обод бошад, ба лиси обод бошад ки шумо рафта лечение кунед. Шумо мана ина фикр кунед. Фикр кунед не ки вай мебиёд намемонад, он дари магазина маҳкам кардааст, пожарник ё налог, ина фикр накунед. Фикри оянди ватану мо кунед ки мо чӣ кор карданамо дар кор, чунки вай заруртар аст чемин. Шумо маҳкам кунед дари магазина, ман маҳкам кунам, вай одам сехаша маҳкам кунад, як касе заводаша маҳкам кунад. Баъд аз куҷо пенсионер пенсия мегирад? Ман бафаҳмонед. Аз куҷо бояд ки инфраструктури шаҳра дорад ҳукумат? Ҳукумат доред? Ин расходи зиёд аст. Хеле бюджет расходи зиёд аст. А куҷо ина нигаҳ медорад? Давлати мо 87% чанд фоизаш ҳисоби налог даромадаш. Любой давлате ки соҳаи асосии даромадаш аз налог мешавад, вай давлат халқаш камбағал мемонад. Ин таърих ба омадагӣ ҳамин хел меистад. Анаку чӣ кор кардан дар кор? Ҳамин дига кардан дар кор. А чӣ хел? Ман ҳамин бюджет, мисол гӯем, бюджет расходи, административный расходи барои давлат, пенсия, муаллимо, духтуро, ана гӯем чӣ кун, худи инфраструктури шаҳрро, ҳамин гӯем энни сумма дин. Дуруст? Пенсионерое ки 50 сол, 70 бечора 30 сол кор кард, ки ту имрӯз мактаба хонда буромадӣ. Бояд пенсияша додан дар кор. Камам бошад додан дар кор. Диққат! А куҷо тият давлат бад? Барое ки ман ҳамин энни сумма расходи вай аст. Расходи содержани давлати мо. Диққат! Гӯш кардани то? Анакун, агар ки ҳавай, ҳамаги ҳамин представить кунед ки 100, мисол представить кунед ки 10 000 та бизнесмен ба аявад. 87% даромади вай ҳисоби налог ки бошад, значит ҳавай қиё доданай. Одами бекор доданаст меаваяд. Муаллим доданаст меаваяд. Ё ки талаба доданаст не. Ҳавай ки доданаст, соҳибкор доданай. Корхонаҳо додананд, ки додаст додад? Значит, чӣ кор кардан дар кор? Ҳамин шумора 10 000 меёд, 100 000 шавад, баъд ҳукумат налог пас кардан метод. Ки фаҳмид? Диққат кардед? Ҳар як тотон ҳаракат карда омӯхта ҳамин хонаи худа майда якам корхона сохтана сар кун. Як кас наметояд, пултон намерасад, 5 кас, 10 кас якҷо шуда кор кунед. Ман гумон мекунам ки ҳамон рӯзе ки ҳамин мардуми мо, халқи мо 5 та 10 таш якҷоя партнёр шуда кор кардана ёд гирифт, ҳамон рӯза рӯзе дубора пайдо шудани миллати тоҷик таърих ҳамона. Чунки ҳамон рӯза чиба одамон партнёр шуда кор накарда истодааст халқи мо? Чиба ки ҳамин хел чӣ гум успешный примери мало. Ҳамон натиҷаҳое ки партнёре қати кор карда результати хуб дидаги ҳастанд, ҳавай кам. Ва сохта, сохта, сохта халқ ба ёд додан нишон доданд кор. Ман ҳозир 24 та компания дорам, ҳамино 18 тами 17 таш партнёрҳо қати сохтагиам. Якта худ топайна сохтан намешавад. Умртон намерасад, вақт намерасад. Дарсои барои хоне, ман ёд медиҳам. Рафта хоне. Вай беҳтар. Ин беҳад зарур. Барои мо ина метавонем ки ҳо пеш бибарем. Иншолло мебарем. Иншолло мебарем. Агар ки ҳамамо якбора кор кунем. Мардикорӣ кунем намешавад. Хонасозӣ кунем намешавад. Ҳукуматро танқид карда кардем намешавад. Якдил ҳамкорӣ кунем мешавад. Ки мазмуни гапо мафаҳмед? Ҳама ҳамин рӯз сар карда. Ҳамин подъезд ба даромади чиркин ҳай, як касе бояд подъезд тоза кун. Гиру худат тоза кун. Намон чиркин кардана. Гӯ ки ман ин шаҳр ба зиндагӣ дорам, намекунӣ. Ман тозагӣ кунам, шумо тозагӣ кунед, як кас китоб хонад, ин хонад ва аста аста мебинед ки як сол ба аз як кас 10 кас шуда, 10 кас 50 кас шуда, 50 кас 1000 кас. Хуби бисёр чиз хуб ай. Мана як чизи бадбахтии мо. Нигоҳ кунед. Ин 99 сол то 2019 мана ин экспорт шудагӣ, мана ин импорт шудагӣ. Ин чӣ гуфтаи гап? Мо бисёр чиз аз дигар ҷо овардаем. Ақаллан барои хӯрдани худамо бед корхона кушем хутомо хутомо хӯронем. Мешад ку? Ақаллан ҳамин сар кардан дар кор. Шумо тасаввур кунед ки ҳамин чи наоборот бошад, ҷош талиш шавад. Дигаргунӣ мешавад ҳаёти халқи мо ё не? Бачо, дарсҳои ман барои ҳамон одамое ҳаст ки ҳамин кора кардан мехоҳаду боварӣ дорад. Кадоме ки ин чизо боварӣ надорад, зря омадед дарси ман ба. Чунки ман дигар чиза ёд додан наметавонам. Анамин ману шумо бояд ки анамина ин тарафа сохта надор кор. Аз тамоми чизе ки дар Тоҷикистони мо мешавад, мо мекунем. Ман роҳҳои беҳтаринаш медонам. Роҳҳои хубаш омӯхтаги ман. Тоҷикистони мо ресурси бисёр дорад. Халқи хуб дорад, халқи меҳнаткаш дорад. Не ки ҳамона аз даста ёд тем мешавад. Мана ин ВВП мо. Ман факт қати гап мезанам. Бизнес это цифры. Бизнес это точные цифры, конкретная статистика. Агар ки халқа мо бизнес ёд натиҳем, халқи мо бо ҳамон хел мардикор мемонад, кори соб амраш мегузарад. Барои ҳамон ягона роҳе ки халқи мо ҳозир ягон дигаргуна тезтартар мебиёрад, ин соҳибкорӣ. Соҳибкорӣ хурду калон, средний, малый бизнес. Ин беҳад зарур. Мо ина омӯхтанамо дод, кори додан мекунем ин кора.